салом алейкум бародарон, нафарое ки суруғаи ширкати бахтстрой дар шаҳри Душанбера мековен. Суруғаи мо дар поёни фабрикаи ширин рӯ ба рӯи шири Душанбе заводи равғани тоҷик меша. бародарон, ин мағозаҳоро диде, ин мағозаҳо ҳамита ошёнаи дуюм баромадгоҳмон мешавад. ин ҳами сеюм ошёна корхонаи бахтстрой аст. шумо метавонед тамоми намуд маҳсулотҳои сохтмонӣ ҳам ватания ҳам хориҷиро ай ҳамиҷа намуна яъне абразесша бинед. тамоми намуд сириё маҳсулоти сохтмонӣ ё ки техникаҳои сохтмониро каталог намуна ва сириёша ай ҳамин суруға дар шаҳри Душанбе бинед. нафарое ки ай вилояти Хатлон шаҳри Бохтар ё ки ай вилояти Хатлонен филиали бахтстрой дар шаҳри Бохтар ҳастае ки шумо метавонед тамоми намуд масолеҳи сохтмонии ватанӣ, масолеҳи сохтмонии истеҳсоли Душанбе Хуҷанда ай ҳамин худи филиал бинен. мардуми вилояти Суғд метавонанд тамоми маҳсулоти моро ай шаҳри Хуҷанд тарафи шолкомбинат Нуртекс рафта чико кунанд, аз наздик бинанду ҳамҷа заказ кунанд. ширкати бахтстрой тамоми намуди масолеҳи сохтмония дора ва ба шумо ба нархи арзон доставка мекунанд. нафарое ки дар тарафҳои вилояти Суғд Ашт, Конибодом, Исфара ҳастед, мо шумода ба нархи арзон кирпичи шаҳри Душанбера бурда доставка мекунем. ё ки маҳсулотҳои сохтмоние ки дар вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд қиматае, шумо метавонед аз ширкати мо дар шаҳри Хуҷанд рафта фармоиш диҳед ва чико кунед бортона дар муддати 1 рӯз 2 рӯз бурда бачаҳо мерасонанд. барои маълумоти бештар ба ҳамин рақамҳо занг занед ё ки дар ватсапи корхонаи мо нависед. шумо дар менеҷерҳои корхонаи мо ҷавоб метиҳанд ва маҳсулоти шуморо закази шуморо мегиранд.